ассалому алайкум бародарон ва тамошобинони азиз, хуш омадед ба дарси 8 аз курси асосҳои барномасозӣ дар Python. Хуб, имрӯз мо кор мекунем бо база даних, аниқтараш бо база данихи SQLite кор мекунем. Хуб, дар дарсҳои гузашта мо асосҳои Python хонда омадем, тағйирёбандаҳо хондем, мисол модулҳоро хондем, дигар чизҳоро хонда омадем, функсияҳо хатишинос шудем. албатта инҳо ҳама чизе нестанд ки Python дар бар дорад. Python ҳоз бисёр чизҳое дорад ки мо бояд омӯзем, лекин агар мо ҳама инҳоро ба соддагӣ омӯхта омадан гирем, где-то 1 сол зиёд давом мекунад ин курси ман ҳаракат мекунам дар давоми 2 моҳ 3 моҳ тамом кунем ҳамин курса, яъне шумо элементарни чизҳоро, фундаменти ҳамин асосҳои барномасозиро дар асоси забони Python омӯзед ва баъзе чизҳое ки мисол дар интернет дар дигар ҷо ёфт мешавад, худотон мустақилона омӯхта рафтан мегиред. Ман чизҳое ки мисол дар интернет ёфтанашон қиин ҳаст ё ин ки фаҳмондан душвор аст ё ин ки дигарон мефаҳмонанд душвортар аст, барои ҳамон индивидуални шуморо омӯхта истодаам. имрӯз мо дар база даних қати кор мекунем, яъне реални база даних қати. Мо дар дарсҳои гузашта тағйирёбандаҳоро ҳамчун база даних истифода бурдем, ё ин ки дигар файлҳо ба монанди тексте ҳамчун база даних истифода бурдем, лекин бо худи база даних то имрӯз кор накардем. Мо имрӯз база даниха месозем, маълумотҳоро дар база даних ворид мекунем ва дар экран чоп мекунем. Намедонам дарс дароз мешавад, хурд мешавад, хулос дарс нормални дарс мешавад. Бо забони Python тамоман кам кор мекунем, чӯ ба ин ки мо бисёртар бо база кор мекунем. Анакнун база мисол забони барноманависӣ худашо дорад, яъне ин SQL запросҳо мегӯянд. SQL запрос чия? Ҳамон рафти навиштани кодҳое ки мо аз база маълумот дархост мекунем ё ин ки ба база маълумот ворид мекунем, ҳамон кодаш тамоман фарқ мекунад аз нисбат ба забонҳои барномасозӣ. Лекин ҳамаш як кодро дар бар мегирад. Мисол шумо агар забони Java-ро омӯзед, дар забони Java база даниха хонед, SQL запросҳо хати кор кунед, ҳамон SQL запросҳо дар забони Python ҳам ҳамоно ҳастанд, ё ин ки дар забони Kotlin бошад, ҳамон SQL запросҳо, яъне шумо бо омӯхтани як бор SQL запрос метавонед дар дил хоҳ забони барномасозӣ, хоҳ Python аст, хоҳ Java аст, хоҳ JavaScript аст, дар дил хоҳ забон метавонед истифода баред ҳамон SQL запросҳоро. шахсан худи ман SQL запросҳоро омӯхта будам дар давраи студент буданам барои кор кардан бо веб барномаҳо, яъне баъзеро сохта будем. Мо SQL ё қати хонда будем. SQL ё қати мисол запрос дода будем, маълумот ворид кардем ва маълумотҳоро аз база гирифтем барои хотири кор кардан бо веб сомонаҳо. имрӯз мо ҳамон маълумотҳоро, ҳамон SQL запросҳоро истифода мебарем дар базаи SQLite барои забони Python. хуб, барои хотири кор кардан ва сохтани якумин база даних ва маълумотро ворид кардан, мо бояд файли нави Python созем дар асоси забони Python. хуб, то дарси 7 омадем. имрӯз дарси 8 аст. ман як файли дигар месозам ва менависам lesson 8 нуқта Python py. хуб, ҳамин файла мекушоем бо ёрии Visual Studio Code. анакнун ба таври худкор SQLite, яъне база даних дар Python илова карда шудагӣ нест. мо бояд ина илова кунем. анакнун нигоҳ кунед, дар мобайни база данихҳо беҳад база данихҳо бисёр ҳастанд. мисол SQLite аст, SQLyog ҳаст, дигар базаҳо ҳастанд. мо имена SQLite интихоб кардем ва бо ёрии SQLite кор мекунем. чӯба бо ин кор мекунем? чӯба ки барои бо SQLite кор кардан ягон сервер барои шумо дар кор нест. мисол агар бо SQLyog кор кунед, шумо ҳатман дар компютератон сервера установка карданатон дар кор. ин сервер exam гуфтаги сервер аст, бояд ин сервера дар компютер установка карданатон дар кор аст. SQLite як нағзиш ҳамин аст ки барои сервер зарур нест тарафҳои плюсаш, яъне тарафҳои мусбати SQLite беҳад бисёр ҳастанд. шумо сайти ман дар омада
подробнитар хонед, ман дар онҷа мисол бисёртар фаҳмондагӣ ҳастам хусусиятҳои SQLite ва дар бораи дарс боз бисёртар маълумотҳо додагӣ ҳастам. ҳатман сайти ман ворид шавед, касоне ки дар YouTube ин видеоро тамошо карда истодаед. хуб, анакнун мо бояд библиотека, яъне китобхонаҳои SQLite як бор дар худи забони Python илова кунем. барои хотири илова кардани китобхонаҳо, яъне библиотека, library аниқтараш, мо менависем import менависем, баъд SQLite C, SQLite C. анакнун чӯ ба SQLite C? ин версияи паслени версияш аст, SQLite C. мо ҳатман паслени версияша мегирем. чӯба имена паслени версия? дар паслени версия баъзе тағйиротҳо шудагӣ аст. мисол баъзе кодҳое ки дар SQLite 2.1 кор мекарданд, дар ин кор намекунанд, яъне зарур набуданд. ҳамон чиҳо разработчиҳо, барномасозҳо ҳамонҳоро гирифта мисол нест карданд. пас аз импортировать кардани SQLite мо бояд аввал база даних созем. мо ё аз сифр база даних месозем, ё ин ки дар база даних буда аллакай дар компютер буда маълумотҳоро дар экран чоп мекунем. анакнун барои хотири база даних сохтан мо менависем дар қатори поён мисол connection. ин аллакай тағйирёбанда шуд. тағйирёбандаи connection месозем ва менависем SQLite C connect. дар дохили қавс ва дар дохили нохунак мо аллакай номи база даниха менависем. анакнун ин мисол ман мегирам база данихи users, яъне истифодабарандаҳо, users.db, яъне database, база даних гуфтагӣ. нигоҳ кунед, дар инҷа мо чӣ нависем? Connect, яъне пайваст шав. дар ин ҳолат забони Python проверка мекунад, тафтиш мекунад ки дар ҳақиқат базаи юзер ҳаст ё ки не. агар бошад дар ҳаваи маълумотҳоро мегирад, агар набошад база данихи юзерса аз нав месозад. анакнун барои хотири мисол кор кардан бо ҳамин база даних, ягон маълумот дохил кардан ва ё ягон маълумот аз ин база гашта гирифтан, яъне дар экран чоп кардан, мо бояд нависем як адади тағйирёбанда эълон мекунем курсор. бахшиш инҷа хато шудааст. курсор баробар connection нуқта курсор. мо ҳамаи амалиётҳоро иҷро мекунем бо ёрии калимаи калидии махсуси курсор. ин албатта ман ин калимае ки мо нависем, ин калимаи калидӣ нест, яъне калимаи махсус нест дар забони Python. ин тағйирёбандаест ки мо айни ҳол чоп кардем. лекин ман ин курсор калимаи калидӣ аст, яъне калидӣ ба кадом маъно? яъне такрорнашаванда, як вазифаро иҷро мекунад, тамом. хуб, анакнун месозем ҷадвал, яъне нигоҳ кунед, мо дар инҷа база даниха сохтем, дар дохили ин база даних маълумот ҷойгир карда намон дар кор. анакнун маълумота танҳо ҳамто просто дар дохили база мондан намешавад. ҳатман дар дохили база ягон ҷадвал дар кор аст, ягон тағйирёбанда аст ё ягон ҷое дар кор ҳаст ки мо ҳамин маълумотҳоро монем. барои хотири он ки мо маълумотҳоро монем, аллакай нигоҳ кунед, маълумотҳо якчанд намуд мешаванд, маълумотҳои сатрӣ мешаванд, ададӣ мешаванд, ба намуди символ мешаванд. мо барое ки ҳар якте ҳамин маълумотҳоро ба таври мисол намудаш ҷойгир кунем, барои мо ҷадвал зарур мешавад. яъне мо ҷадвал месозем, дар як стунаш ворид мекунем маълумотҳои сатрӣ ва дар стуни дигар ворид мекунем маълумотҳои мисол ба намуди адад, рақам ё ки дигар маълумотҳоро. аз ҳамин сабаб мо ҳатман бояд ҷадвал сохта намон дар кор. нигоҳ кунед, мо сохтем база данихи users, анакнун месозем ҷадвали info, яъне маълумотҳои ҳамин истифодабаранда гуфтагӣ гап. хуб, менависем курсор, тағйирёбандае ки дар боло эҷод кардем, нуқта execute, мана execute қавс мекушоем ва се нохунака мекушоем. нохунакҳои яккарата нигоҳ кунед. хуб, дута сета кушодем, бо сетаи дига мепӯшем.
мана дар забони Python ҳама хел қоида ҳаст. Дар дигар забонҳо қоидааш дигар аст. Мисол дар дигар забонҳо 3 нуқта нев, дар баъз 3 нуқранг нев, дар баъзеш 1 нуқранг, дар баъзеш 2 нуқранг. Аммо дар забони Python ҳатман 3 нуқнака кушодан дар кор аст. Анакнун мо менависем create table, нигоҳ кунед, create table яъне сохтани ҷадвали мисол info. чӯба ман дар инҷа нависам бо ҳарфи калон. ин запроси SQL ном дорад. запросҳои SQL ҳамаша бо ҳарфи калон менависем. нигоҳ агар мо ҳарфи хурдқатӣ менависем, ин мена дар Python қабул намекунад. ҳамин чира ё қабул кунадам ки рафта дар охир ягон хатогӣ метиҳад. ин чун қоида дар ҳамаи забонҳо истифода мебаранд бо ҳарфи калон. лекин ман худам кор карда будам бо SQL Yog. ҳамин запросҳоро ҳамин create table буд ва дар вай ҳарфҳои хурдқатирам навишта мешуд. ҳангоми бо ҳарфҳои хурд нависам, ман шахсан худи ман бо ягон хатогӣ дучор нашуда будам. лекин дар ҳамон забон ҳам, мисол дар ҳамон SQL Yog ҳам чун одат, чун қоида бо ҳарфи калон менависам. аз ҳамин сабаб манам тавсия медиҳам ки шумо бо ҳарфи калон нависед. хуб, users нависем, info нависем, номи худи ҷадвала. анакнун нигоҳ кунед, мо дар инҷа просто сохтани ҷадвал гуфтем, яъне create table, ҷадвал бо номи info соз гуфтем. анакнун мо дар инҷа тафтиш накардем ки дар ҳақиқат ҳама хел ҷадвал вуҷуд дорад ё ки не. дар база даних, яъне база users ҳам хел ҷадвал ҳаст ё ки не. мисол мумкин ҷадвали info бошад, ҳангоми чоп кардан мумкин хатогӣ диҳад. мо хатогӣ доданаш дар кор нест барои мо бояд ҳама хел нависем ки ман ин дархост ҳам хел нависем ки ябо тафтиш кунад. агар ҳам хел база бошад, дигар насозад, маълумоти моро просто ворид кунад дар ҳамин базае ки аллакай ҳаст. ва агар ҳама хел ҷадвал набошад дар база users, бояд ҷадвал созад ва маълумотҳоро дар дохили он ворид кунад. барои хотири ин мо менависем if not exist. мо дар инҷа гуфтем if not exist, яъне агар вуҷуд надошта бошад, баъд созад. вуҷуд дошта бошад, насозад. яъне ин сатри код кор накунад агар ҳама хел ҷадвал бо номи info вуҷуд дошта бошад. хуб, анакнун боз қавс мекушоем. дар дохили қавс менависем якум ман барои ҷадвал якум сатри ҷадвала, яъне якум қатори ҷадвала ман номгузорӣ мекунам id. ин id номи сутун мебошад. сутуне ки мо дар дохилаш маълумот ворид мекунем. мисол сутунҳо мешанд, мо 3 сутун эҷод мекунем дар ҳамин ҷадвал. якум сутуни мо мешад id, дуюмаш мешад номи истифодабаранда, сеюмаш мешавад мисол сину сол, яъне 3 сутун месозем. ин сутунҳо ҳар сеш барои нигоҳдории маълумотҳо хизмат мерасонанд. мо якумаша сохтем id ва бояд фаҳмонем ки кадом намуди маълумот дар дохили сутуни id ҷойгир карда мешавад. барои хотири ин менависем integer. ин хато нависам, бахшиш. мана integer агар дарс тағйёбандаҳо ба хотиртон бошад, танҳо маълумотҳои рақамия ба худ қабул мекунад. намуди int, мо намуди сутуна ворид кардем, яъне кадом намуди маълумотҳоро мо мехоҳем дар дохили ин ворид кунем. аллакай ин як нумератсия аст. нигоҳ кунед, агар excel бинем, обичне данное время мо манамин ҷадвали excel сохта истодаем. нигоҳ кунед, дар инҷа мо як сутуни id сохтем. нигоҳ кунед, id месозем ва дар инҷа 1 2 3 4 спискаи худи истифодабарандаҳо мешавад. дар инҷа месозем як адади дигар name ва дар инҷа як адади дигар age. барои сину сол мисол дар инҷа менависем шаҳриёр барои хотири маълумот ва номи истифодабарандаҳоро ворид кардем. дар инҷа мисол сину сола менависем 25 26 18 20 ҳар хел маълумот. ва дар инҷа ҳангоме ки истифодабарандаҳо зиёд шуда рафтан гирифтан, ман ин идентификатори ҳар як истифодабаранда ба таври автоматӣ зиёд шуда рафтан мегирад. анакнун барои хотири дубора такрор нашудан мо ҳамина бояд, нигоҳ кунед,
рақами 1 ҳаст барои истифодабарандаи Шаҳриёр. Мисол дар инҷа як таҳия истифодабаранда шуд бо ҳамаи сини сол, мо бояд ҳамин рақами 1 дигар истифода бурда натонем. Яъне ин сатри ID қатори сутун мешавад, сатр мешавад, намедонам рости гап, сутунаш гӯем, сутуни ID бояд беназир бошад, яъне такрорнашаванда бошад. Барои хотири такрорнашаванда шуданаш мо пас аз интеҷер бояд нависем primary key. Primary key яъне ҳамон маъное дорад ки такрорнашаванда, яъне беназир ҳаст ин сутун. Пас аз ин ворид мекунем, пас аз ин месозем манин сутуни name барои ворид кардани номҳои истифодабарандагон. хуб ин аллакай мешавад намуди string. хуб барои хотири ина нависам мо менависем аввал худи манин номаша name ва намудаша, яъне кадом намуди маълумота мо дар дохили ин ворид мекунем. анакнун барои хотири ба маълумот ба намуди string, яъне ҳам рақам, ҳам ҳарф, ҳам символ ворид кардан мо бояд нависем text. анакнун дар худи забони Python бошад ҳангоми тағйирёбанда эълон кардан мо бояд дар инҷа string менависем, лекин дар SQL запросҳо ин хел нест, бояд text нависем барои хотири маълумот ба намуди string ворид кардан. як адади дигар мана дуюм сутунам сохтем, сеюм сутунам месозем бо номи age, намуди маълумоташ int, яъне танҳо рақам қабул мекунад. бозам вергул мемонем, менависем номи сутуна age integer. integer туғри навистагим. танҳо ба ҷои a мондан дар кор. тамом. мо бо ин сатри код баъза ҷадвал сохтем. нигоҳ кунед, дар ин боло агар мо ҷадвала сохта будем ё баъзара сохта будем ё ин ки баъзара интихоб кардем ба баъза пайваст шудем, дар инҷа бошад, нигоҳ кунед, дар сатри ҳафтум бошад мо create table if not exist гуфта ҷадвали инфора сохтем. нигоҳ кунед, агар ҳамин худи Excel мо как баъза интихоб кунем, барномаи Excel худаш баъза мешавад, маълумотҳои дар дохилаш буда ҷадвал мешавад. мо аввал дар инҷа худи Excel сохтем, баъзара сохтем, дар инҷа дар дохилаш ҷадвал сохтем. анакнун ҳамин ҷадвала сохтагӣ ҳастем, лекин ҷадвал холӣ ҳаст. нигоҳ кунед, мо ҷадвал сохтем, мана ин гуна як ҷадвал сохтагӣ ҳастем, лекин дар дохили ҷадвал ягон чӣ нест, холӣ аст. анакнун мо бояд дар дохили ҳамин ҷадвал маълумот ворид кунем. барои ворид кардани маълумот, яъне дар ин ҷадвал мо дигар намуди дархостҳоро истифода мебарем. нигоҳ кунед, дар инҷа менависем бозам курсор execute. намедонам рости гап ин execute гуфтагӣ ман дуруст ҳаст ё ки не, рости гап англисиам уқа нағз намедонам. execute. хуб дар дохили қавс анакнун қавс бо се нохунак намекушоем, ду нохунак мекушоем. тамом. ва менависем insert into, яъне insert ворид кардан мешавад. into яъне дар insert into дар чӣ, дар куҷо гуфта пурсида. insert into маълумотҳоро ворид кун ба ҷадвали use info. бале, нигоҳ кунед, дар ин боло мо дорем ҷадвали info. мо дар ин боло сохтем ҷадвала, дар ин поён insert into яъне ворид кардани маълумот ба ҷадвали info шуд. пас аз ин мо бояд гӯем дар куҷои ҳамин маълумот, дар куҷои ин ҷадвал маълумот ворид кун. мо дар инҷа ҷадвал сохтем танҳо бо се сутун, лекин ҳангоми серьёзна барномаҳои ҳақиқиро сохтан дар инҷа 50-60 сутун мешавад. мо бояд донем ки кадом маълумот ин мена ба кадом сутун ворид карда шавад. барои хотири ин мо менависем, қавса мекушоем аввал, номи сутунҳоро менависем аввал. ID аллакай дар кор нест, мо ID-ра primary key монем, ба таври автоматик худаш ворид карда рафта мегирад рақамҳоро. танҳо мегирем name ва age. мана инҷа менависем name virgul age. name age-ро гирифтем. пас аз ин менависем values.
mana values یعنی قیمتش وارد کن گفتیم. خب بازم قفسه میکشویم. در اینجا دو عدد علامت سوال میمونه. اناکن چوبا این مینه دو عدد چوبا این مینه دو عدد و چوبا این مینه علامت سوال. در اینجا ما دو ستون داریم. در اینجا هم حتما دو علامت سوال موندن در کار. اناکن هنگام آموختن SQL یوگ ما همین چیو نبودن. ما پریاما در اینجا معلومات معنی ستون ها را وارد میکنیم. در SQLite باشد این خیلی نیست. پس از مثال علامت سوال موندن بیرون از ناخنک میشویم، ویرگول میمونیم و باز قفس میکشویم. اناکنون در اینجا در داخل ناخنک ها وارد میکنیم قیمت معنی ستون ها را. یکمش هست ستون نام. значит ما باید در اینجا نام وارد کنیم. در اینجا من مینویسم شهریار و پس از نام میبیاد age سن سال قیمتش اینتجر است. int значит ما ناخنک نمیکشویم، تنها ویرگول میمونیم و مینویسیم سن سال 25 سال. در داخل ناخنک نمینویسیم، حتما اهمیت دیدی چرا. خب تمام ما معلومات وارد کردیم. با همین نگاه کنید چه وارد کردیم. من این قطار برای وارد کردن معلومات بود. ما در این بالا اول بازه ساختیم، جدول ساختیم و با جدول معلومات وارد کردیم. اناکنون این معلومات ها را در اکران چاپ کردن در کار. یعنی معلومات بازه را پروست ساختن، جدول پروست ساخته در داخلی و معلومات وارد کنیم. اگر این یگان معنا ندارد، یعنی یگان کار اجرا نمیشد. با این کاری که ما کردیم ما باید این معلومات ها را از بازه گرفته در اکران چاپ کنیم و یگان عمل رو با این معلومات ها اجرا کنیم. یعنی با یگان مقصد گرفته استفاده بریم. برای خاطر این معلومات ها را گرفته استفاده بردن ما بازم مینویسیم کورسور بازم execute و مینویسیم باز در داخل قوس ها. اناکنون برای خاطر معلومات رو چاپ کردم بازم زاپروس ها مینویسیم select زیوزش که میمونه from. حالا من میفهمونم یک تا به یک تا چی اند اینها و user info نامی جدول. اینجا select ویبر کن گفتیم جدا کن معلومات ها رو. معلومات نگاه کنید در اینجا الکی من این علامت زیوزش که معلومات ها رو فهمون شده. جدا کن معلومات ها رو در from برای در جدول info. اگر ما با هنگامی موندن زیوزش که همه معلومات هایی که در info در جدول info هستن همشه ویبر کرد شدیم. یعنی چقدر معلوماتی هست همشه در اکران چاپ کن. برای خاطر یک قسمی مثال یک ستون چاپ کردن در این با جای زیوزش که دیگر چی نویسن در کار. خدا خواهد من در درس های آینده باز میفهمونم این چی را. یعنی با این زاپروسی که ما در اینجا نوشتیم گفتگی هستیم که معلومات ها رو از جدول اینفو همشه گیر چاپ کن. ما همشه گرفتیم. در حقیقت در خاطر برنامه هست همه معلومات رو گرفته است. اناکنون همه اینا چاپ کردن در کار است. در پایین باز یک عدد دیگه تغییر یابنده می‌سازیم با نام result. مثال برابر کورسور بازم کورسور می‌نویسیم و fetch all. من fetch all قفس میپوشیم fetch all گفتگی یعنی همه معلومات را چاپ کن. در پایان می‌نویسیم print خوب result. من تغییر یابنده رزولتات یعنی ما همشه در کنسول اکران چاپ میکنیم. بیاید یک بار چاپ کرده میبینیم که در حقیقت همین معلومات ها در اکران چاپ میشوند یا که نه. اگر چاپ نشوند значит گوشای همین کدها خطاگی داریم. لیکن چون قاعده ما اول بازه ساختیم پراورکا میکنند. اگر بازه ساختگی باشد تنها بازه پیوست میشد، ساختگی نباشد از نو میسازد. پایان خیلی تغییر یابنده برای کار با درخواست ها ساختیم. در اینجا نگاه کنید جدول ساختیم. گفتگی هستیم بین اگر جدول اینفو باشد معلومات را پروست وارد کن. اگر نباشد معلومات ساز با وارد کن با معنی خیلی نمودی استروکه ها. اینجا نگفتیم insert into یعنی بین اگر هم خیلی جدول باشد
ҳамин маълумотҳоро қиматаша иваз кунед, яъне қимат амхели қимат ворид кунед. value хато бошад, инҷа a мешавад. values ҳатман диққат кунед ки дар инҷа агар як ҳарф хато шавад кор намекунад. хуб, як бор чоп карда мебинем ки чоп мешавад ё ки не. запустид. хуб, кор кард, дар ҳақиқат 100% кор кард. хуб, хатоги дод, хатоги мебинем ки чӣ хатоги аст. respect most recent list хатоги нигоҳ кунед, мебинем ки инҷа ҳатман ҳамин ошибкаи додагиро хондан дар кор ё ки хонед, агар мисол англисия нафаҳмед ҳатман перевод кунед. дар инҷа роҳи ҳаллашам гуфтагӣ аст. нигоҳ кунед. Operational error table info has no column named age. Age наёфзод аст. мана хел строка age нест мегӯ дар ин ҷадвал. мебинем ки то сохтем ҳамаша ба фикрам. age ҳаст. create table info name дидед age наёфт. инҷа мо аллакай номи таблицаро дига нависем. мо бояд age нависем. мана ҳатман диққатед ки хато нашавад. мана анакнам ҳардуш туғри шудан. як бор дига запустид мекунем кода. запустид. бозам хатоги дод. мебинем ки чӣ хатоги ҳаст. хуб, хатоги навбатӣ бозам ҳамон хатоги ҳаст. нигоҳ кунед мо чӣ хел кардем. аллакай мо кора баръакс кардем. барои хотири як ҳарфа хато навистан. аввал мо нависта будем GAA буд. манам хел нависта будем. аллакай ин чира мо сохтем уже. мо бояд барои хотири ина изменит кардан баъзара обновит кунем. барои хотири обновит кардан бояд бо отдельно дархост нависем барои изменит кардани манаин номи сутун. мо просто гирифта дар инҷа хатогиро исправит кардан наметавонем. бояд через SQL запросҳо ҳамин чира изменит кунем. анакнун мо ба ҷои ина изменит кардан мо метавонем манаин чира изменит кунем. бояд анин кара туғри кор кунад. лекин дар дарсҳои оянда ман мефаҳмонам ки чӣ хел дар ҷадвали мавҷуд буда. манин мисол маълумотҳоро иваз кардам. манин маълумотҳоро чӣ хел иваз кунем ё ки манин маълумотҳоро чӣ хел иваз кунем. як бор дига запустид кунем ку. хуб, бозам хатоги дод. барои хотири ин хатогиро ислоҳ кардан ё ки ман ябоина запустид кунам. барои хотири ин хатогиро ислоҳ кардан мо бояд аллакай тонем ки манин сутунҳоро обновит кунем ва манин маълумотҳоро обновит кунем ё ин ки манин чиёро обновит карда тонем. аз сабабе ки мо ин чиёро аллакай хондагӣ нестем, мо танҳо месозем як адад я танҳо номи базара ва номи ҷадвала обновит мекунем. мисол нигоҳ кунед users ҳаст. мо мисол менависем user яъне як истифодабаранда. info ҳаст. хай бед инфоро ягон чи дига нависем. инфоро мисол маълумот нависем. info user менависам ман. user info user. ман ина копировать мекунам. дар инҷа мемонам. create table if not exist мешавад. info user шуд. ҳатман проверка кунед ки мани сутунҳо якхела бошанд. анакдан age менависем. хуб, name туғри аст. age туғри аст. хай идентификатор примери кей ҳаст. туғри ва поёна навистагӣ нестем. анакнун як бор дига запустид мекунем. бояд 100% кор кунад. идоф яъне рақами 1 яъне ID шаҳриёр ва сину сола бояд чоп кунад дар экран. запустид. хуб, мебинем ку мана чӣ хеле дисоде дар ҳақиқат ID чоп шуд, ном чоп шуд, сину сол низ чоп шуд. мана мо ба инҷа як ворид кардем, дар инҷа номо ворид кардем, дар инҷа сину сола ворид кардем. яъне ворид шудагӣ ҳаст. дар ҳақиқат ин маълумотҳоро ҳамаша запустид кардем дар база. ҳатман диққат диҳед ки мисол номи база, хай номи база муҳим нест, лекин манин ҳангоми навиштани номи таблицаҳо, номи строкаҳо, вақте ки дар инҷа навистед номи сутуна, ҳангоми маълумот ворид кардан бояд инам дуруст нависед.
یعنی هر روز صفحات کنید خیلی حوزه خطاگی که من کردم شما این خطاگی را نکنید یک بار نوشتن قطعی 100% کار میکند. خب با همین راه شما میتونید بازه سازید، جدول سازید. خب جدول سازید و در جدولی در بازه بوده معلومات ها را وارد کنید. خب نگاه کنید در حال حاضر ما ساخته ایستاده ایم با یاری کنسول اکران ما کد نوشته ایستاده ایم، لیکن همین هم SQLite هم SQL برنامه خودشون دارند. شما میتونید وردشده با برنامه SQLite وردشده یا که با برنامه SQL وردشده تنها با اینترفیس کار کنید. مثال تبلیغه در کار است با مانند اکسل پروستو میگیرید، من اینجا نام می نویسید اینجا معلومات وارد میکنید. من خیلی زپروس نوشتن نمیشینید، این خیلی در حقیقت آسان تر است، لیکن اگر شما این زپروس ها را از خود نکنید ندانید در آینده هنگامی مثال بعض را میسازید، هنگامی بعض وقتی پیوست شدن از بعض معلومات ها را گرفتن من حتما SQL زپروس ها را نوشتن در کار است. از همین سبب ما اول می آموزیم SQL زپروس ها را، بعد اینترفیس خود بعض را می آموزیم، اینترفیس خود بعض سرور ها را حتما می آموزیم. این درسی که امروز گذاشتم به حد درس مهم است. من توصیه می‌کنم که سازید 2 تا 3 تا بازه سازید، 2 تا 3 تا جدول سازید برای هر یک تا بازه. خدا خواهد در درس‌های آینده من می‌فهمونم که چه معلومات را عوض کنیم، چه معلومات را ادلیت کنیم، همش در 2-3 درس آینده می‌فهمونم و در ریال پروژه خدا خواهد کار کردن سر میگیریم یگان موبایل اپلیکیشن یا یگان سایت یا اینکه یگان تلگرام بوت یا یگان چی میسازیم خلاص در ریال پروگرام. خلاص برادرای عزیز این بود درس امروزه ما کار با بعضی معلومات ها. اگر یگان جای نفهمو باشد یگان جای مثال نفهمیده باشد نویسید حتما، من باز عدل میفهمونم. خب خیلی حاضرش تا درسای آینده.